Салом, тамошобинони азиз. Барномаи «Беҳтар аз дӯсти» телевизиони Баҳористонро, ки дар ҳамкорӣ бо Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон таҳия намудааст, оғоз менамоем. Дар барномаи имрӯзии мо як гурӯҳ бачаҳои китобхону китобдӯсти муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 48 шаҳри Душанбе иштирок доранд. Шаш нафаре, ки дар студия иштирок доранд, шаш тамсил хонда омадаанд. Тамсилҳо як жанри адабӣ бисёр қадимии машҳури халқи тоҷик аст. Умуман, адабиёти ҷаҳонӣ аз тамсил хеле бой аст, хеле зиёд аст тамсилҳо. Ва шаш тамсиле, ки шумо инҳо бачаҳо хонда омаданд, мо имрӯз мешунавем ва муҳокима мекунем. Ҳикмати ҳамин тамсилҳоро барои шунавандагони азиз, тамошобинони азиз пешкаш менамоем. Тамсил ба масал хеле монанд аст, вале тамсил масал шуда наметавонад. Дар тамсил асосан бештар одамон иштирок мекунанд. Тамсил як ба ҳикоя ё афсона андак кӯтоҳ монанд дорад, лекин мазмуни хеле баланд дорад. Ҳозир аз Умед хоҳиш мекунем, ки як тамсилро ба мо пешкаш намояд ва мо бо диққат гӯш мекунем, баъд мо ҳамроҳ муҳокима мекунем. Марҳамат, Умед. Марди солхӯрдае бо писари ҷавони худ дар қатора нишаст. Писар дар назди тирезаи қатора менишинад ва каме гузашта қатора ба ҳаракат медарояд ва писар дасти худро аз тиреза ба берун мекунад, то аз ҳавои беруна камеам роҳат кунад. Ва дар ҳамин вақт фарёд мезанад ва падар мегӯяд: «Падар, бубин, дарахтон ба қафо ҳаракат мекунанд». Падар механдад ва дар ҳамин вагоне, ки онҳо нишаста буданд, зану шавҳар нишаста буданд. Зану шавҳар ба нидоу ҳаяҷони писари ҷавон ба ҳайрат меафтанд ва мегӯянд: «Ин писар ба феълаш ба мисли феъли тифлони мебошад». Яъне як писари калон асту ақлаш мисли ақли кӯдакон аст. Боз бори дуюм ӯ фарёд мезанад ва мегӯяд: «Падар, бубин, паррандагон парвоз мекунанд, абрҳо бо ҳамроҳи қатора ҳаракат мекунанд». Боз зану шавҳар ба ҳаяҷон, ба ҳайрат меафтанд, ба ҳайрат меафтанд. Дофи сеюм борон мезанад ва дар писар дасташро аз тирезаи қатора берун мекунад ва мегӯяд: «Падар, бубин, дар дасти ман борон, қатраи бороне мерезад». Ва падар механдад ва дар ҳамин вақт зану шавҳар тоқаташон тоқ мешавад ва ба падари ҷавон мегӯянд: «Писаратонро ба духтур баред, то сари ӯро камеам ташхис кунанд». Падар мегӯяд: «Нав мо аз назди духтур омадем ва писарам то имрӯз нобино буд». Падаре ҳамроҳи писараш дар қаторҳо ҳаракат мекард ва ҳар чиро медид, бисёр ба ҳаяҷон меомад. Мегуфт, ки падар, падар, бибин, дарахтон ба ақиб ҳаракат мекунанд, падар, бибин, ҳамроҳи қатории мо абрҳо ба пеш ҳаракат мекунанд, падар, бибин, борон борид, ба кафи ман қатраҳои борон мечакад. Ва як марду зан, зану шавҳар дар ҳамон ҷо буданд ва аз шодию ҳаяҷони ин писар ангушти ҳайрат газида мегуфтанд, ки ин писар шояд камақл аст, бояд ба падар мегӯянд, ки писаратонро ба духтур баред, нишон диҳед, як бор ташхис кунад духтур, ки ин писари шумо касал аст. Аммо падар мегӯяд, ки писари ман то имрӯз нобино буд, мо нав аз назди духтур омадем, мо аз бемористон баромадем. Ва албатта мо намедонем, ки зану шавҳар ба чӣ ҳолат афтиданд, лекин як ду ҳикмати бисёр аҷиб дорад ҳамин масал, ҳамин тамсил, ва мо акнун муҳокима мекунем. Ҳамин зани шавҳар диданд, ки як писари калонсол аз андак чиз хушҳол мешавад, шодӣ мекунад ва ба якдигар мегуфтанд, ки ҳамин писар камақл аст. Ҳамин корашон дуруст аст? Марҳамат, Мавлуда. Ба фикри ман, ин кори онҳо нодуруст аст, зеро ҳангоме ки шахсро якумин маротиба мебинем ё ин ки танҳо як маротиба муҳокима кардани ӯ аз рӯи ягон феълу рафтораш, ин хато аст, чуноне ки ин марду зан, масалан, ин шахсро, ин писарбачаро муҳокима карданд ҳангоми як маротиба дидани ӯ. Дуруст аст. Бо як нишаст, дар як нишаст, бо як ду саволу гуфтугӯ мо дар бораи ягон нафар зуд хулоса набарорем, дар бораи феълу атвори ҳамон одам. Дуруст аст. Акнун бибинед, воқеан ҳамин писар мисли кӯдакон рафтор мекард. Чизе ки мо ҳар рӯз онро мебинем ва аҷиб бошад ё набошад, ба назари мо якранг метобад, вале он писар аввалин бор чашмаш кушода шуд ва он чизҳои аҷибро якумин бор мебинад, барои ҳамин мисли кӯдакон рафтор мекунад, вале дар асл вай кӯдак феъл нест. Хуб, Судоба, агар ҳамин писар як одами калонсол мебуд, 50-60 сола мебуд? Боз ҳам ҳамин хел. Ҳамин хел мешуд. Барои ин ки вай он чизро якум бор дида истодааст. Вақте ки мо бори аввал як чанд сол, як чанд муддат чашми агар одам нобино бошад, чизеро дида натавонад ва банохост вақте духтур чашми моро табобат мекунад, чашми мо кушода мешавад, воқеан ҳама чиз барои мо аҷиб менамояд ва мо аз ҳама чиз ба ҳаяҷон меоем. Вақте ки шахси нобино аввалин маротиба мебинад, ҳамаи он чизҳое ки бино мебинад, он чизро бо ранги дигар мебинад ва ҳамаи онҳо дар назараш як чизи дигар метовад. Дуруст аст. Масалан, вақте мо ба гунҷишк нигоҳ мекунем, ягон аҷоибот дида наметавонем, лекин вақте одами нобино чашмаш бино шуд, гунҷишкро мебинад, гунҷишк барои дар назари вай аз симурғ ҳам зеботар менамояд. Ҳамин хел аст. Хуб, бармегардем ба қатора. Барои чӣ вақте ки писар гуфт ки: «Падар, падар, бибин, дарахтон ба ақиб ҳаракат мекунанд. Падар, бибин, дар болои кӯл паррандаҳо парвоз мекунанд. Падар, бибин, ба дасти ман қатраҳои борон мечакад», вақте писар ин хел гуфт, падар норозӣ нашуд, яъне падар ҳайрон нашуд, гуфт ки: «Бале, писарам, дуруст аст, бибин, дарахтон ба ақиб ҳаракат мекунанд, ана паррандаҳоро тамошо кун». Чаро падар сухани писарашро, масалан, набурид, нагуфт ки: «Хапшин, ором бош, яъне дар ин ҷо одамони дигар нишастаанд, ба суҳбати онҳо халал нарасон»? Нагуфт, яъне писарашро аз гуфтан боз надошт. Чаро? Марҳамат, Сумая. Чунки то ин лаҳза писар боре ҳам аз падар суол напурсида буд. Вақте ки чашмонаш бино шуданд, аз падар пурсид. Барои падар ин як чизи нав буд ва падар аз ин кори писараш хушҳол гардид. Яъне падар медонист? Бале, медонист, ки писараш нобино буд ва вақте ки бино шудааст, ин чизҳоро нав мебинад. Аммо ҳамон зану марде, ки дар қатора нишаста буданд, онҳо ки инро намедонистанд, ба назарашон аҷиб метофт. Пас чӣ кор карданашон дар кор буда зану шавҳар? Бояд ҳамон зану марде, ки дар қатора буданд, сабр мекарданд ва аз падари ҳамон писар мепурсиданд, ки писари шумо хеле кунҷков будааст ва Мегуфтанд, намепурсанду мегуфтанд. Бале, мегуфтанд, ки писари шумо хеле кунҷков будааст ва шояд пас аз ин падар ҳодисае, ки яъне писараш нобино астро, ба ҳамин пиру ҳамин марду зан мегуфтанд. Дуруст аст. Агар онҳо андак сабр мекарданд, ба шодии кӯдак, ба шодии писар ҳамроҳ мешуданд, шояд он вақт падар ба онҳо мегуфт, ки мо нав аз беморхона баромадем, писари ман то имрӯз нобино буд, ва он вақт дар хиҷолат намемонданд. Яъне мо вақте саросема шуда баҳо медиҳем ва ҳамеша ҳамин хел дар хиҷолат мемонем. Ман бовар дорам, ки баъд аз сухани падар ҳамон зану шавҳар мулзам шуданд, хиҷолатзада шуданд, хиҷолат кашиданд, гуфтанд, ки хуб нашуд, мо аз ин чиз огоҳ набудем. Пас чӣ кор кардан дар кор? Пас чӣ бояд кард, вақте мо бо дигарҳо менишинем, суҳбат мекунем? Бояд шахс ҳама вақт, шахсе ки гап мезанад, то нияташро нафаҳмем, хулоса набарорем. Мумкин ки он дар охири суханаш чизи дигар гуфтан мехоҳад. То нияти онро нафаҳмидан мо бояд хомӯш нишинем ва то охир гӯш кунем. Бахусус дар ҳузури одами ношинос, одамони нав, онҳоро намешиносем, мо бояд бисёр камгап, мушоҳидакор, хомӯш ва саропо гӯшу ҳуш бошем. Ин тамсил ҳамин қадар ҳикмат дорад ва тамсили кӯтоҳ аст. Мо аллакай аз ин хеле хулосаи хуб баровардем, ҳама фаҳмидем. Боз як тамсили дигар барои мо нақл мекунад Баҳром. Ин тамсил дар бораи, яъне тӯҳфа ба кӣ тааллуқ дорад, дар ин мавзӯъ иншо шудааст ва дар ин, яъне номи тамсил тӯҳфа ба кӣ тааллуқ дорад. Дар ин тамсил самураи пири оқилу доно, ки дар Ҷопон зиндагӣ мекард, сухан меравад, ки ӯ рӯзе ба шогирдонаш дарс медод ва ба онҳо панду ҳикмат мегуфт. Ва рӯзе як самураи ҷавони бадахлоқу бадгуфтор ба назди онҳо ҳозир шуд ва бо ҳар яке ба набард баромад ва ҳар якеро пеш аз набард ба он суханҳои бад, таҳқир, бо ҳар роҳ восита онҳоро таҳқир мекард ва то ин ки онҳоро асабонӣ намояд ва онҳо ба қасос гирифтан шурӯъ намоянд. Ҳангоми ҳар яке аз онҳо қасос мегирифтанд, дасту по хӯрда мегаштанд ва мағлуб мешуданд. Ва писари бадахлоқ рӯзе пирро ба нишон гирифт, самураи пирро ба нишон гирифт ва бо ҳар роҳ восита мехост, ки ӯро бо ҳар роҳ восита мехост, ки ӯро ҳам асабонӣ намояд, вале наметавонист. Ба сӯи ӯ бо ҳар роҳ восита ӯро таҳқир мекард, ба сӯи лой, қулуқ, санг мепартофт, вале пири самураи пир ба ӯ ҳеҷ сухане ҷавоб намегуфт ва шогирдонаш аз ин кори пир ба ҳайрат афтоданд ва ба ӯ посух доданд: чаро устод ба ӯро барои ин суханҳояш ба ҷанги тан ба тан даъват накардед? Баъд шогирдонаш чунин посух дод: агар ба шумо тӯҳфа биёранд, шумо онро нагиред, тӯҳфа ба кӣ тааллуқ дорад? Тӯҳфа ба кӣ мемонад? Дар ҷавоб гуфтанд: тӯҳфа ба худи тӯҳфаовар, яъне инсоне ки тӯҳфаро овардааст, ба ӯ боз мемонад. Баъд самураи пир дар ҷавоб чунин гуфт, ки он мард ҳам бо дашномҳо, бо суханҳои бад, бо таҳқир ба назди ман омад, вале ман онро қабул накардам ва ин ҳама суханҳои баду таҳқир ба худи ӯ монданд. Дуруст аст, фаҳмидед? Дар кишвари Ҷопон самураи пир буд ва шогирд дошт. Як рӯз як ҷавоне омад ва гуфт, ки бо ҳами шогирдони ту ман набард мекунам ва ҳамаи онҳоро мезанам, меафтонам. Ва пеш аз он ки онҳоро зада афтонад, дашному таҳқир мекард, ҳақорат мекард, аблаҳ мегуфт, нодон мегуфт, ту чи аз ёдӣ мағлуб кардани ман намебароӣ, ту безеб мегуфт, ту либосат ба ту намезебад, ҳар чи ба даҳонаш ояд мегуфт. Хуб, баъд ғалаба мекард. Воқеан вақте ба мусобиқа мебаромаданд, ба ҷанг, ба майдон мебаромаданд, мағлуб мекард. Чаро? Кӣ гуфта метавонад? Чаро мағлуб мекард? Хуб, марҳамат, Мавлуда. Чунки ҳангоме ки шахс ғазаболуд мешавад, ӯ аллакай дасту по хӯрда мешавад ва аллакай тамоми фикру хаёлаш ба ҳамон суханҳои бад меравад. Барои ҳамин азбаски дасту по хӯрда мешавад, тез мағлуб мегардад, ғазаби худро идора карда наметавонад. Вақте ки одам ғазабнок мешавад, ба ғазаб меояд, худашро идора карда намедонад, намефаҳмад, ки дасти росташ кадом асту дасти чапаш кадом аст. Воқеан агар шумо асабӣ бошед, шуморо ягон кас ранҷонда бошад, ба мактаб меравед ва шуморо устод ба назди тахта даъват мекунад, шумо ба саволҳо ҷавоб дода наметавонед. Ҳамин бибинед, мушоҳида кунед. Барои баҳои 5 гирифтан ором будан дар кор, барои баҳои 2 гирифтан асабӣ будан дар кор. Аз ҳамин сабаб вай шояд ба вай ягон кас гуфта бошад, ки мехоҳӣ ки ҳама одамонро зада мағлуб кунӣ, мехоҳӣ ки шогирдони ҳамин самураи пирро мағлуб кунӣ, марҳамат, онҳоро аввал асабӣ кун, асаби онҳоро хароб мекунӣ, баъд аз он худи онҳо Бо як шатта, бо як задан ба замин меафтанд. Хуб, як савол: самурай ки аст? Самурай. Хуб, чи Баҳром ҷавоб медиҳад? Самурай, яъне дар давраи Ҷопон, дар давраи пеш ҷанговарони хеле пурқувва ва пурбозуро, яъне самурай мегуфтанд, ки онҳо хеле бақувват буданд ва онҳо ҳамавақт машқ менамуданд ва онҳо дар бисёр ҳолат оқилу ҳам доно буданд, бисёр аз самурайҳо. Барои ҳамин ин наврас, ин яъне самураи ҷавон мехост, ки самураи пирро, яъне ғолиб ва нишон диҳад, ки ӯ ҳам пурзур аст ва ӯ ҳам ва мисли дигарҳо, яъне худро нишон додани буд. Самурай аскар аст. Аскар. Ҳамин кӯтоҳ гӯ, ки самурай аскар аст, аскари далер, ки аз мурдан ҳам наметарсад. Ҳамин хел гӯ. Яъне самурай аскар аст, аскари далер, ки аз мурдан ҳам наметарсад. Ҳамин чи дар кишвари Ҷопон аскарҳо, низомиён ба хел номҳои махсус доранд, масалан нинза ва самурай ҳаст ва ғайра ва ҳоказо. Инҳо бисёр таълими махсус мекунанд ва хеле ҷасур ҳастанд. Ҳатто бисёр дар бисёр кишварҳо самурай ва нинзаҳоро намунаи ибрат нишон медиҳанд. Хуб, ҳамин мо фаҳмидем, ки вақте одам асабаш хароб мешавад, асабӣ мешавад, ӯро мағлуб кардан осон аст. Акнун ҳамин самураи ҷавон дид, ки ин қадар шогирдро мағлуб кард ва рӯҳбаланд шуд, хурсанд шуд ва як рӯз самураи пирро, муаллими ҳамин самурайҳоро ба майдон даъват кард. Ҳамин кораш дуруст буд? Мавлуда, марҳамат. Не, ин кори кардаи ин ҷавон хато буд. Барои чӣ хато? Чунки аз худ пиронсолтарро ҳамавақт бояд ҳурмат кард ва дар ҳама ҷо, аммо ӯ бошад аҳмақии худро нишон дод бо ин кораш. Дуруст аст, яъне бо одами аз худ 2-3 маротиба калонсол баҳс кардан ва ӯро ба майдон даъват карда, ӯро зада афтондан, хостан, ки хоҳӣ, ки ӯро зада афтонӣ, ин беадабӣ ҳаст. Лекин ин ҷавон гуфт, ки чи мусафед, ба ҷанги ман баро, ба майдон баро. Барои он ки чи ҷавон буд, мағрур буд, ин қадар ҳамсолони худашро афтон, аз ин сабаб гуфт, ки ҳозир ман муаллимашонро мезанам ва дар маҳалла, шояд ки дар шаҳр машҳур мекардам. Хуб, самураи пир мусафед ҷавоб дод метавонад, чӣ кор кард? Чунки самураи пир пурсабру пуртоқа буд, чунин ки гуфтаанд, ки сабр калиди ҳама мушкилиҳост, ва дар ин ҷо самураи пир аз ин истифода бурда, ӯ тоқа намуд ва дар ҳамин маврид самураи ҷавон, яъне дид, ки ҳеҷ муроде ҳосил намешавад ва аз ин ҷанг даст кашиду баромада рафт. Самураи ҷавон ба самураи пир гуфт, ки ту аблаҳ ҳастӣ. Самураи пир чӣ кор кард? Табассум карда истод. Гуфт, ки ту пир шудӣ, ту пири безеб ҳастӣ, ман туро якта занам, меафтӣ. Табассум кард ва рост ба чашмонаш нигоҳ карда истод. Ҷавон боз якчанд ҳақорат дод, дашном дод, сахт дашном дод. Бо вуҷуди ин самураи пир табассум карду истод ва ҷавон дид, ки аз он тараф ҷавоб намеояд, баромаду рафт. Ва ин албатта шогирдони ӯро ба ҳайрат овард. Барои он шогирдон медонистанд, ки агар самураи пир як мушт занад, он ҷавон меафтад, мурданаш ҳам, нобуд, маъюб шуданаш ҳам мумкин аст. Лекин шогирдон гуфтанд, ки устод, чаро шумо ин қадар сабр кардед, чаро ин ба дашномҳои ӯ ҷавоб надодед, ҳатто як ангушт назадед ӯро? Самурай дар ҷавоб чӣ гуфт? Самурай дар ҷавоб гуфт: касе ки тӯҳфа меорад, тӯҳфа ба худаш мемонад. Хуб, дуруст аст. Масалан, ман ба Умед як китоб тӯҳфа мекунам, Умед китобро намегирад, китоб дар дасти кӣ мемонад? Дар дасти худи ман мемонад. Ё ин ки мана Сумайя ба Мавлуда як дафтар тӯҳфа мекунад. Мавлуда мегӯяд, ки не, ман дафтар дорам, ба ман дафтар лозим не, ташаккур, раҳмат, ягон вақти дигар мекунам. Дафтар дар дасти кӣ мемонад? Дар дасти Сумайя мемонад. Аз ҳамин сабаб, ки ин қадар самураи ҷавон дашному ҳақорат дод, ҷавоб ҷавоб ҳамун самураи ҷавон наомад. Самураи пир ҷавоб нагуфт, яъне нагирифт. Нагирифт. Вақте шуморо ягон кас мегӯяд, ки нодон, шумо ҷавоб намедиҳед, ҳамун одами нодон гуфта нодонтар мешавад. Шумо нодон намешавед. Шумо вақте нодон мешавед, ки ҷавоб медиҳед. Агар ба шумо гӯянд, ки ту нодон ҳастӣ, шумо гӯяд, ки не, ман доно ҳастам, он вақт шумо нодон мешавед. Бале, чӣ тавре ки мегӯянд, ҷавоби аҳмақ сукут. Сукут аст. Бале. Ҳамин дар чи мақоле, зарбулмасали мақолаҳои тоҷикӣ хеле фаровон ҳастанд дар ҳамин маврид. Беҳтаринаш ҳамин, ки ҷавоби аҳмақ сукут аст. Акнун ба ҳамин мавзӯъ барои мо Маҳфаш як тамсили дигар нақл мекунад, ки давоми ҳамин ҳикоя ҳисоб меёбад. Марҳамат, Маҳфаш. Дар яке аз мадрасаҳои Ҳиндустон муаллиме ду шогирд дошт. Яке аз шогирдонаш бо номи Сада, ки хело босаводу боақл буд, дигаре Бала, ки хеле бесавод ва тамбал буд. Ҳар субҳе ки Сада ба мактаб меомад, пеш аз ҳама саҳни мактабро об мезаду меруфт ва баъдан дарсҳои худро мекард. Бала бошад, тамбал буд ва аз дасташ ҳеҷ кор намеомад. Рӯзе Бала дар зери як дарахте хоб карда буд ва Сада ба назди вай омада пурсон мешавад, ки чаро ту дар дарс нестӣ. Бала ба вай ҷавоб медиҳад: «Ман аз ту як савол дорам: як ҷамъи ду чанд мешавад?» Сада дар ҷавоб мегӯяд: «Як ҷамъи ду се мешавад». Ва Бала мегӯяд: «Не, як ҷамъи ду ду мешавад». Ҳамин хел байни онҳо баҳс шурӯъ мешавад. Дар ин баҳси онҳо ба ҷанг табдил меёбад. Пас аз чанд лаҳзае устодаш меояд ва аз онҳо мепурсад, ки чаро шумо ҷанг мекунед. Сада ҷавоб медиҳад: «Як ҷамъи ду се мешавад». «Бале, як ҷамъи ду се мешавад». Ва устод як чӯберо гирифта, Садаро зад ва гуфт: «Чаро, устод, маро мезанед шумо?» Устод дар ҷавоб насиҳат карда гуфт: «Ту ки медонистӣ, як ҷамъи ду се мешавад, пас чаро бо вай баҳс кардӣ?» Баъзан шахсоне ҳастанд, ки бесавод ҳастанд ва намефаҳманд ва бо ҳатто ҷумлаҳои оддӣ бо якдигар баҳс мекунанд. Ин кори онҳо аз нодонию беақлии онҳо нишон медиҳад. Дуруст аст, ҳама фаҳмед. Як савол: чаро ба баъзеҳо, агар мо хатояшонро фаҳмонем, ба гардан намегиранд, қабул намекунанд? Сабаб чӣ бошад? Зеро баъзан вақт чунин одамон дар асл ҷавоби дурустро медонанд, аммо худро ба нодонӣ мезананд. Яъне чунин одамон одамони аҳмақ ҳастанд, ки мехоҳанд худро нишон диҳанд. Масалан, яъне онҳо шахси дигареро дида ҳасудӣ мешаванд, мехоҳанд, ки онҳо низ болотар бошанд аз дигарон. Аз ҳамин сабаб онҳо худро ба нодонӣ мезананд ва сабаби ҷангро меҷӯянд. Барои баҳс кардан, барои ҷанҷол хезондан айбу хатои худро ба гардан намегиранд. Агар гӯем, ки квадрати ду чанд мешавад, онҳо мегӯянд, ки панҷ. Мақсад чи аст? Мақсад чор аст дар асл, аммо онҳо панҷ мегӯянд, чунки ҷанг кардан, яъне мехоҳанд. Баъзеҳо дӯст медоранд, ки баҳс кунанд. Хуб, боз ягон фикри дигар ҳаст? Марҳамат. Мисол мегирем Имоми Аъзамро. Як писари ҷавоне ҳақорат карда меояд ва ӯро асабӣ кардан мехоҳад ва Имоми Аъзам дар посух чизе намегӯяд ва роҳашро идома додан мегирад. Вақте ки ба назди дарвозааш наздик мешавад ва ба он писар нигоҳ карда мегӯяд, ки боз ягон гапи дигар дорӣ, барои он ки ман бояд ба хонаам дароям. Вақте ки ман дарвозаро барои ту пӯшам, и аз рӯи адолат нест ва ту чӣ гапе дорӣ, ба ман бигӯй, гапат тамом шуд, баъд ман ба хона дароям. Ва он писар ба ҳаяҷон меафтад ва бахшиш мепурсад, барои он ки мегӯяд, ки ман то имрӯз касеро надида будам, ки дар ҷавоби ҳақорат боз сухани хуб гӯяд. Мақсад дар он аст, ки вақте ки бо нодон баҳс кардӣ, ту ҳам нодон ҳастӣ. Вақте ки чизе ки нагуфтӣ, ӯ шарм медорад ва боз роҳи худро идома дода ё ин ки бахшиш мепурсад. Хуб, агар мо бо ягон кас ҳамсӯҳбат мешавем ва мебинем, ки ӯ воқеан ҷоҳил аст, нодон аст ва айби худро ба гардан намегирад, фарз кардем, дар мисоле ки инҷа Маҳваш Гуфт сада аз Бала, Бала аз сада пурсид, ки як ҷамъи ду чанд мешавад? Гуфт, ки се. Баъд Бала гуфт, ки не, як ҷамъи ду ду мешавад. Вақте вай ду гуфт, хатои сада чӣ буд? Сада чӣ хато кард? Сада дар ин ҷо он хато кард, ки вақте ки ҷавоби нодурустро шунид, бояд хомӯш меистод ва вай дар ҷавоб бо Бала баҳс кард ва ин баҳси онҳо ба ҷанг ба охир расид. Яъне мо чун дидем, ки дар рӯбарӯи мо одами ҷоҳили нодон нишастааст, чӣ кор карданамо дар кор аст? Мо бояд хомӯш истем ва пас аз чанд лаҳзае шояд ҳамон шахси нодон хатои худро фаҳмад. Ё ягон каси дигар мефаҳмонад. Ба вай мефаҳмонад. Воқеан, бо одами нодон, ҷоҳил баҳс кардан бисёр душвор аст ва бисёр азоб аст. Ман оҳистакак бояд ба шумо гӯям, ки вақте ки бо ҷоҳил баҳс мекунед, бо одами нодон, мағлуб мешавед. Барои чи? Барои он ки вай нодон аст, ҷоҳил аст ва мебинад, ки бо сухан агар зӯраш нарасад, бо мушту лагат кор мегирад ва туҳмат мекунад, дашном медиҳад, баланд баланд дод мезанад ва ҳамаро ба атроф даъват карда шуморо шарм медоронад. Пас аз дақиқаи аввал чун дидед, ки як ду савол додед, дод ба саволи ӯ ҷавоб додеду ӯ қонеъ нашуд, шумо метавонед гӯед, ки хуб, ин фикри ту ҳаст, ин фикри ман аст, шояд ягон рӯз ту мефаҳмӣ, ки хато кардӣ, ва агар ман хато карда бошам, шояд ягон рӯз мефаҳмам. Ташаккур, ва ба роҳи худ идома доданамон дар кор аст. Хуб, аҷиб аст, ки устод шогирди босаводи худро зад, химча зад. Яъне як сада гуфт, ки як ҷамъи ду се мешавад, лекин устод ӯро зад. Ва сада гуфт, ки охир, устод, барои чӣ маро мезанед? Ман хато накардам, ман дуруст ҷавоб додам. Устод чӣ гуфт? Устод ба ӯ ҷавоб дод, ки ман медонам, ки ту доно ҳастӣ ва Бала нодон аст, аммо ту бо ӯ баҳс кардӣ, ин кори ту хато аст, аз ин рӯ ман туро задам. Ва бо одами нодон фақат нодон баҳс мекунад. Барои он ки шумо нодон будани худатонро исбот кунед, бо нодон баҳс кунед. Ман баъзан ба мактабҳо меравам, мебинам, ки баъд ба баъзе синфхонаҳо наздик мешавем, мебинем, ки ин қадар ғалоғулӣ ҳаст, баҳс аст, талош аст, ду нафар дар як гӯша, се нафар дар як гӯша, панҷ нафар дар як гӯша, ва баъзан эътибор медиҳед, барои ҳеҷ чизи арзанда не. Ва бо одами нодон ягон вақт баҳс кардан дар кор нест. Ва мо аз аввалин саволи худ ё аз аввалин ҷумлаҳо мо бояд донем, ки дар рӯбарӯи мо кӣ нишастааст, ва ҳамон замон ҳушёр шуда қадами худро бояд дониста гузорем, вагарна кор ба ҷанҷолу баҳсу хархаша оид мешавад. Хуб, се тамсил шунидем: яке Умед нақл кард дар қатора, дигаре Баҳром гуфт, тӯҳфа ба кӣ тааллуқ дорад, ва тамсиле ки Маҳваш нақл кард, як ва як ҷамъи ду ном дорад. Агар мо зирак бошем ва бо диққат нигоҳ кунем, ҳамин се ҳикоя қариб ҳар рӯз дар зиндагии мо рӯй медиҳад. Масалан, ҳозир мо дар ҳамин студияи Баҳористон нишастем, баъди чанд лаҳза тарк мекунем ва ҷониби хонаи худ меравем. Раҳораҳ дар автобус, дар нақлиёт, дар кӯча ё аз шафати хонаҳо мегузарем. Эътибор диҳед, ҳатман шумо яке аз ҳамин тамсилҳоро дар ҳамин мушоҳида мекунед. Мебинед, ки ду нафар баҳс доранд. Вақте ба автобус савор мешед, бисёр бодиққат бошед. Ҳамин ҳамагӣ як истгоҳ меравед, лекин ҳамин яке аз ҳамин тамсилҳоро дар ҳамин Нақлиёт ҳатман мушоҳида кардан мумкин аст. Ва ман аз шумо хоҳиш мекунам ва албатта бовар дорам, ки баъд аз он ки мо хондем, муҳокима кардем, ҳикмати ин тамсилҳоро пайдо кардем, вақте агар шумо ба ҷое меравед, бо як нафаре рӯбарӯ мешавед, ҳатман ҳамин тамсилҳо ба хотири шумо меоянд ва шумо аз ҷумлаи нодонҳо намебошед. Ташаккур барои се тамсили аҷиб. Ва тамошобинони азиз, ин буд маҳфили навбатии «Беҳтар аз дӯст», ки телевизиони Баҳористон дар ҳамкорӣ бо Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон барои шумо таҳия намуд. Дар маҳфили имрӯзии мо як гурӯҳ хонандагони китобхону китобдӯсти муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 48 шаҳри Душанбе иштирок намуданд. Саломат бошед то вохӯрии дигар.